ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои муҳтарам, обуначиҳои канали Сауду ТЖ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Имрӯз 22 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои Душанбе пешниҳоди шумо мешавад тамошо кунед. 10 дона хона ва квартираҳои фурӯшӣ аз дохили Душанбе пешкаштон мекунем. Тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки мақсад барои эълон дорен дар WhatsApp рой кунед, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед, подписатсия карден. Дӯстон азиз, хонаҳои арзон ки равон кардан эълон мекунем, пешниҳодтон мекунем. ҳаракат карда дар комментария нависед аз куҷо хона, замин, квартира дар кортон дар таги комментария нависед. Худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо навори баъдинаро пешниҳод мекунем, пешкаштон мекунем, иншоалло тамошо мекунем. хоб баъдан чӣ гуфтем бачаҳо азиз? Чизе ки барои эълон дорен фақат дар WhatsApp роӣ кунем бачаҳо. роӣ кунем, рекламаш мекунем. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. Маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. нафаре ки аз шаҳри Душанбе проекти хеле фасони замонавӣ қатъи хона хоҳиш карден, ина маълумот бигиренаш. дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотих замин, дорои подвал, 475 000 сомон нархш, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ассалому алайкум мардум. хона дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта, пушти гравзавода қарор дорад. поёни корвон, чорхонага беабои паталогша задестиянд, осиби доимӣ, ҳуҷҷатош ҳастай. агар ба ремонт гирен бо қимат мекунем шамега, ёки ҳамин хел агар бихарен 475 та камтар муомилатон мекунанд. шахсиятое ки серьёзни харидоритон ҳамун нафаро хулоса ки ина биенда бинен маъқул мешавад, иншоалло бигиренаш. устотона биёрен, хай бинен хона чӣ хелай чанқа арзи дора надора. хулоса ки чахчақ мекунем, як нарх домада савдо мекунем. 475 та муомила дорам. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. шахсиятое ки аз Девдара, кӯчаи Девдара хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 4 сотих замин, кӯчаи Девдара, шаҳри Душанбе, сенат 355 000 сомон нархиш. хона дар Девдара 22 кӯча мега, аз тарафи дасти чап. хоб 4 сотих замин, 3 дар хона, ҳамом дар дарунаш қарор дорад. ремонто фасонкардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр кардем, савдо мекунем. 355 та як чинимчи савдо мешавад. рақамҳои WhatsApp ахираш 51 51 аз думи Сауду ТЖ ба дили пиро муроҷиат карда метавонед. телеграм канал бачаҳо силкаш дар таги комментария. гузарен чизе ки мисол қабул мекунем бо сифати баланд, качествои дараҷаи олиқатӣ пешниҳодтон кардем, гузарен тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. 285 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ, гирдаш маҳкам, 2 сотих замин, 2 ҳуҷра, дар мошинбозори шаҳри Душанбе. 285 та муомилаш қатъӣ. хона иборат аз 2 ҳуҷра, баня, кухни, калидор, ҳамаш дар дарун, ҳоҷатхона берунда. хона ремонт дора. баня ҳама шароитош 100%, кафелзадагӣ, термикс ҳамаш ҳастай 100%, кондитсионер задагӣ. хона дар мошинбозор қарор дорад, документҳо 100% ҳастай. алиш мешавад фақат ба сексия қатъӣ. ду хонага фақат боша, агар алиши вариант дорем.
خیلی با نرخ 285,000 سومان میگیم. فقط نفرای سریازی از نام سعودو تجه مراجعت بکنین یا چنین چی انشالله سعودو تو میکنن. دوستان میگذاریم با چهارمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو حجره کوارتیره در 15 اتاج مساحتی 55 کوادرات متر 450,000 سومانی. این مرحمت ремонти درجه عالی 450,000 55 کوادرات دو خانگاه در 15 اتاج در زرنیسار در زرافشان در شهر دوشنبه. خانه فروشی دو خانگاه 55 کوادرات دام مستروک پیش تاکسی های ریگر حصار شهر نو. انفکسیونی بالنیسا یعنی که پلیکلینیکای 14 این طرف دبا هست پاسوس ازبکستان پاسوس امریکا هست بچه عزیز. خب در دام مستروک قرار داره 450 تا 15 اتاج. دلش معلومات زنگ زده بگیرینش. دوستان میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی. باز کوارتیرای فروشی است که دو حجره کوارتیره در ششم اتاج مساحتی 47 متر کوادراتی. پشتی بازاری خب تیتوکا میگه پشتی بازار شهر دوشنبه سنا 390,000 سومون نرخش. آدرس دام تیتوکا پشتی بازار количество комната دو حجره مساحت 47 کوادرات площадь. خب اتاج общий 10 اتاجه дом خانه در ششم اتاج قرار داره. داکمент шаҳрнома ремонт нови ремонт 47 квадрат 390,000 сомонӣ сенаи хона бачо. далши маълумот занг за пурсоншен. Саудо теҷе ёки Саудо ТВ бигем хато намекунем. ду канал дорем. қабул мекуна рекламагузорӣ кардан мегира бачо. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ва дигар сайтҳо сторисода мегзорем. чизе ки мисол равон мекунанд ҳамун хел мехонем. аз пеш гап намезанем бачо. бисёре мега ки Саудо ТВ, Саудо теҷа хонаҳоро қимат мегзорен. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира масоҳати 56 метри квадратӣ дар 18 этаж дар Медгарадо қарор дорад. шаҳри Душанбе 329,000 сомон 56 метри квадратӣ 329,000 сомонӣ. рақамҳои ватсап ахираш 0006 аз мо занг занед. моҳи апрел иҷозати ремонт мешавад. дом 20 этажа хона дар 18 этаж дар ҳолати коробка 329,000 сомонӣ. дӯстон хонаҳо чӣ хелай нарх наво маъқул шид ё ки нашид? хонаҳои Душанбе бачаҳо азиза бовар мекунед намекунед нарх наво бениҳоят қиматае. ман ҳаракат мекунам ки арзонаша навор кунам не ки то ҳадди имкон мемонем. не ки қимате бачаҳо хонаҳо бениҳоят рӯз то рӯз қимат шидсае. аз мо фақат навор кардан бачази. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж масоҳати 45 метри квадратӣ дар повороти Ленинград гардиши Ленинград ноҳияи Рудакӣ шаҳри Душанбе сена 450,000 сомон. бинои 18 ошёна. ошёнаи дуюмда хонаи мо қарор дорад бо масоҳати 45 квадрат. хуб духонага тоза ва зебо 45 квадрат бо ремонти замонавӣ бо тамоми чизу чора. ду лифт дора кор мекуна. ҳуҷҷат шартнома 100% освет бемушкилӣ алиш намешава. 450,000 нарх муомила неки дора. ина марҳамат занг за пурсоншен. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар якум этаж масоҳати 48 метри квадратӣ дар Калелин шаҳри Душанбе 410,000 сомон нархаш. двухкомнатни квартира дар якум этаж дуэтажный дом мега кирпичный дом 48 квадратный метр
ремонт хай бад нест фасон кардагӣ. хуб шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагиай наздикии мактаб, наздикии садиқ, наздикии ресторани Райҳона, хулоса дар Калилин 410,000 сомонӣ, 48 квадрат боз муомила дорам. Духонагаи фасон бо масоҳати 48 метри квадратӣ 410 та муомила карда мешавад. лайкотона гузорен бачаҳо, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дар кортонед дар таги комментария нависен. иншоалло ки мо пешниҳодтон мекунем аз рӯи комментҳое ки мегзорен. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 6-ум этаж, масоҳати 36 метри квадратӣ дар Корвон дар шаҳри Душанбе 370,000 сомон нархш. якҳуҷрага квартира дар 6-ум этаж, 6-этажный дом, новостройка, 36 квадрат метр, евро ремонт, чиста фасон хушрӯ кардагӣ савдо мешавад. Техпаспорт ҳастаи территорияи Гравзавод, шаҳри Душанбе, поёни Корвон 370,000 сомон муомила карда мешавад. хонаҳотона вақте ки равон мекунед, ҳаракат карда видеонавор карои кунед ёки суратҳои хушрӯ гирена. главни адреси хонаҳое, адресҳоро пура нависен. ҳамин кор ки бефанд фиреб шид, иншоалло баракат дора бачаҳо. мисол аст нафаре ки хонаҳошо роӣ мекунанд, мактабаш дура мега мактаб дар наздикӣ, ёки масҷиди садиқ дура мега дар наздикӣ, харидор мерава айпеш мебина, сараш вайрон мешавад. чизе ки астай открите бигӯен, иншоалло беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ бачаҳо азиз. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 11-ум этаж, масоҳати 46 метри квадратӣ дар Гипразем дар шаҳри Душанбе. сена 485,000 сомон. рақамҳои ватсап ахираш 7606 занг занед. хуб назди бозори Вориси Сомон ва Деҳқонбозорда қарор дорад. дом 15 ошёна, хона дар 11 ошёна қарор дорад. об, лифт, свет камбуд надора. дар наздикии мактаб қарор дорад. без алиши вариант надора. тамос фақат дар рақамҳои ватсап ахираш 7606 занг занед. 485,000 бо муомила карда мешавад. 10 дона эълон буд, пешниҳодтон кардем. навори пагоҳина далши дар ватсап рӯй кунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. хона, замин, квартира, мошин чизе боша рӯиш кунен. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. телеграм канал дар таги комментария силкаш гузарен. хонаҳоро